алейкум бародарои азиз, ҳамватанон. Як информатсияи муҳим, як хабари муҳим аст. Ҳамаи одамое ки Тоҷикистон мепаранд через авиакомпанияи S7 ва Уральские авиалинии обязательно ин хабара бо диққат гӯш кунед. Оиди ручной клад. Оиди ручной клад оиди строгий бад шудагия. Каси рафтаест бародаро обязательно ҳамин стандарта риоя кунед. Стандарт ози чӣ хали шудагия? Стандарт ҳамин 10 килои мисол, 10 килои, 10 кило мумкин аст. Лекин размерш обязательно аҳамияти ҳамин сумкае ки ручной клада мегирад бояд 10 кило бошад. Лекин размерш, баландиш, максимальный размерш 50 мумкин аст ози. Барш 40 мумкин аст. Ана паҳмиш 20 сантиметр. Айда зиёд гирифтем уже автоматически ҳамо оҳанаке ки медозанд. Агар ҳамуда нағинҷид автоматически ай 3000 боло штраф мекунанд бародаро. Обязательно ин хабара ҳамада тақсим кунед. Статусотон да моне, имоотон да статусотон да парте, чанка мардум ба хабар шавам, ка хубай мақсад ки ҳамаи ҳамун мардум азоб накашад. Илтимос амира паҳм кунед, да канали мо подписатсия кунед, информатсияи нав, хабарҳои нава обязательно ҳар дафт партофта меистем. Авиакасса дорем бародаро. Билето бо нархҳои арзона иншоалло. Ин ҳамин номерои мо аст. Номерои мо ҳаракат мекунем, билеторо ай ҳама арзон дастрас кунем шумо бародаро. Боқи худо нигаҳбон боша. Обязательно лайк аҷиқен, да статусотон парте бародаро қати паҳн кунем амадаки ҳама фаҳманд.